дар идомаи ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дар рӯзи милитсия 40 нафар кормандон аз сохторҳои гуногуни вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби манзилҳои нави истиқоматӣ шуданд. сохтмони иншооти иҷтимоӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида буд. манзилҳои истиқоматӣ барои кормандони мақомоти милитсия дар кӯчаи Раҳмон Набиёви ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар асоси лоиҳа мутобиқ ба талаботи меъмории замони муосир бунёд карда шудааст. вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники милитсия Рамазон Раҳимзода ба кормандони мақомоти милитсия аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон калидҳои манзилҳои истиқоматиро супорида, онҳоро дар посух ба ин ғамхории роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои хизмати садоқатмандона ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. манзилҳои истиқоматӣ аз як ва ду ҳуҷрагӣ иборат буда, дар маҷмӯъ дар рӯзи милитсия 40 нафар кормандони сохторҳои гуногуни вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби манзилҳои зист шуданд. иншооти иҷтимоӣ 2350 метри мураббаъро дар бар гирифта, мутобиқ ба талабот барои истиқомат шароит фароҳам оварда шудааст. боиси ифтихор аст, боиси сарфарозист ки имрӯз бо ташаббусу ғамхориҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо кормандони милитсия дар рӯзи иди касбиамон соҳиби манзили истиқоматӣ гаштем ки ин бевосита мо кормандони милитсияро ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи бевоситаи роҳбарияти олии кишвар ва роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ рӯҳбаланд мекунад ва месазад ки мо кормандони милитсия пайваста дар фаъолияти пурмасъулияту пурмашаққати худ боз ҳам барои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ ва барҳам задани ҷинояткорӣ дар байни аҳолӣ фаъолияти худро пурзур кунем. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расонида шудааст. давоми 30 соли истиқлоли давлатии кормандони мақомоти милитсия дар баробари дигар сохторҳои низомӣ ба хотири ҳимояи дастовардҳои даврони истиқлол, ҳифзи шараф ва зиндагии ороми сокинони мамлакат садоқатмандона хизмат намуданд. бо назардошти ҳамин давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар намудани шароити зиндагӣ ва фаъолияти кормандони мақомоти милитсия пайваста тадбирандешӣ мекунад. саҳни бинои истиқоматие ки барои кормандони сохторҳои гуногуни вазорати корҳои дохилӣ сохта шудааст 2500 метри мураббаъ асфалтпӯш ва 500 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шудааст. ҳамзамон барои фароғати истиқоматкунандагон ва бозии наврасон дар саҳни бино майдонча бунёд карда шудааст. бино аз 5 ошина ва таххона иборат мебошад ки дар он 40 ҳуҷра, 20 ҳуҷраи духонага ва 20 ҳуҷраи якхонага ҷойгир шудааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар иди касбиамон соҳиби манзили истиқоматӣ гаштем ва рӯз то рӯз шароити хуби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ хубтару беҳтар гардида истодааст. толори нави варзишӣ, хобгоҳ барои ҳайати шахсӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон. чунин шароит дар бинои асосии раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шудааст. дар рӯзи таҷлил аз ҷашни милитсия иншооти нави иловагӣ мавриди истифода қарор гирифт. роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо ёдоварӣ аз дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат истифодаи чунин имкониятро барои иҷрои вазифаҳои хизматии ҳайати шахсӣ самарабахш арзёбӣ намуданд. дар иншооти нав хобгоҳ барои 50 нафар, толор барои машқу тамрин, ошхона ва дигар шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. натиҷаи фаъолияти самарабахши хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ барои саривақт бо маҳсулоти босифати ниёзи аввал таъмин шудан мусоидат намудааст. айни замон аз ҳисоби самараи меҳнат барои фасли зимистон низ маводи ғизоӣ захира карда шудааст. барои афсарону сарбозон 2 ошхона бо тамоми шароити зарурӣ сохта шудааст. дар бинои асосии раёсати қушунҳои дохилӣ баъди навсозии пурра мутобиқ ба талаботи замони муосир барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба кормандон шароит фароҳам оварда шудааст. дар тамоми қисму воҳидҳои қушунҳои дохилӣ барои будубош, пешбурди хизмат, истироҳат, маишат ва фароғати ҳайати шахсӣ тамоми шароити муосир муҳайё гардонида шудааст. аз ҷумла чуноне ки мо имрӯз шоҳиди ҳол гаштем, бинои маъмурии раёсати қушунҳои дохилӣ ки аз соли 2004 инҷониб таъмир нагардида буд,
ба куллӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуда аз нав ҷиҳозонда шуд. бунёди иншооти иловагӣ ва навсозии бинои асосии раёсати қушунҳои дохилӣ дар доираи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати беҳтар намудани шароити кору фаъолият барои афсарону сарбозон сурат гирифтааст. имконияти фароҳамшуда фараҳмандии ҳайати шахсиро афзун ва онҳоро барои иҷрои хизмати софдилона ба нафъи давлату миллат дилгарм намудааст. маблағи умумии навсозӣ ва ҷиҳозонидани иншоот тақрибан 2,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. бинои раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 ошёна иборат буда баъди навсозӣ ва ҷиҳозонидан дар он барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба ҳайати шахсӣ беҳтарин шароит фароҳам оварда шудааст. ҳамзамон барои нигоҳ доштани техникаи ҳарбӣ мутобиқ ба талабот пешайвон сохта шудааст. имрӯзҳо шароит барои адо намудани хизмати ҳарбӣ дар қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон хусусан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ба маротиб беҳтар гардидааст. аз ин лиҳоз аз ҳамаи ҷавонон даъват ба амал меорам ки ба хотири ҳифз ва ҳимояи арзишҳои миллӣ хусусан ҳифз ва ҳимояи ин марзу буми муқаддас омада адои хизмат намуда дар пешрафт ва гулгулшукуфоии ватани азизамон ки вароном тоҷикистон аст саҳмгузор бошанд. барои гузарондани маҷлису чорабиниҳо толори барҳаво мавҷуд аст. мутолиаи адабиёт барои ғанӣ гардондани ҷаҳони маънавӣ дар китобхонаи муосир сурат мегирад. ҳудуди бинои раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон сафолакпӯш карда шуда ниҳоли дарахтони сояафкан ва гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шудааст. шароити хуб муҳайё шудааст ва ҳайати шахсӣ бояд ҳаст, ҳаминчунам ҳаст ва бояд ки барои тақвияти фаъолияти хизматии худ, барои баланд бардоштани маҳорату малакаи касбии худ, барои боз ҳам дар сатҳи баланду касбӣ ба роҳ мондани фаъолияти хизматии ӯҳдадорие ки бо қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ гардидааст, шабрӯз заҳмат баранд, кӯшиш кунанд дар минбаъд низ аз иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ, аз иҷрои дигар дастуру супоришҳои иловагию алоҳидае ки аз ҷониби роҳбарият вазимааш вогузор мешавад сарбаландона хоҳад баромад. натиҷаи дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки афсарону сарбозон тадриҷан аз имкони замонавӣ барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ баҳравар мешаванд. соҳиби манзилҳои истиқоматӣ шудани 40 нафар аз кормандони милитсия ба истифода додани бинои иловагӣ ва навсозии пурраи бинои асосии раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзи милитсия натиҷаи ҳамин таваҷҷӯҳ ва дастгириҳо мебошад.